соли 2022 дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳудуди боғи миллии Ваҳдат дар майдони 5 гектар боғи интенсивии зардолу бунёд карда шуд. Ниҳоли дарахтони зардолу ки аз давлати Туркия оварда шинонида шуд, дар соли сеюм ғарқи ҳосил аст. ҳосили боғи интенсивӣ пурра содиротӣ буда, ба таъкиди хоҷагидорон баъди 5 сол аз 1 гектар имкони ҷамъоварии бештар аз 40 тонна зардолу мавҷуд мебошад. бо мақсади таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори дохилӣ, замини байни қатори боғот низ самараноку оқилона истифода бурда мешавад. хоҷагидорон дар байни қатори боғи интенсивии зардолу, пиёз ва картошкаи барвақтӣ киш намудаанд, ки аз ин ҳисоб низ ҳосили фаровон ҷамъоварӣ менамоянд. дар охири моҳи май ҷамъоварии пиёз ва картошкаи барвақтӣ оғоз мегардад. аз ҳар гектари замини байни қатори боғоти ҷавон имкон аст то 50 тонна пиёз ва 30 тонна картошкаи барвақтӣ ҷамъоварӣ карда шавад. ниҳолҳои шинонида шуда соли дуюм аст ки аввалин нишонаҳои худро дода истодааст. бунёди чунин боғҳо фоидаовар мебошад. ҳосили риёнда шуда ба давлатҳои хориҷа содирот карда мешавад.